Ассалому алайкум, бародарои азиз, салому алайкум ба кулли мардуми мусалмон. Иншааллоҳ, ки хуб ҳастед, иншааллоҳ, ки соқу саломат. Худованд ба ҳар як касбу коратон баракат насиб бигардонад, Худованд дар коратон барор насиб бигардонад. Бародарои азиз, видео досрочный мешавад. Чӣ қадаре метавонед, бародарои азиз, ҳамин видеоро поделиться кунед ва лайк монед видеоро. Бародарои азиз, ҳазор раҳмат, то имрӯз дастгирӣ кардем. Ҳазор раҳмати калон, то имрӯз ҳар як поддержка, лайк монед, сухан навистем от души, ҳазор раҳмати калон. Бародарои азиз, ана канала имрӯз Хайри Муҳоҷира мефурӯшем, ба хотире ки сабабҳо сабабҳои зиндагӣ аст. Мақсад, досрочный сумон дар кор аст. Бародаро, касое ки харидори конкретный биё меради интерес пурсем, не, касое ки харидори конкретный бошанд канала, бародарои азиз, ина ҳамиҷа номерои авиакассара мемонам, занг бизанед, канала иншоалло суҳбат мекунем. Касое ки харидор бошанд, шаҳри Москва меоям, ай пеш мо мехарад, логин, парол ҳамаша метиҳам, мақсад, сумша метиҳад, меравад, дальше корбори хайр хоҳад, корбори хайр кунад. Видео досрочный, досрочный. Илтимос, аз ҳаматон хоҳиш, чӣ қадар лайк, поделиться кунед. Шояд ягон бародаре дар кор боша, ҳамин канал, мақсад, мегирашаву короша пеш мебарад. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, касе ки, мақсад, ҳурмат мекунед, чӣ мекунед, иншоалло, ки ана канали навмон аст, дар поён дар комментария ссылка ша мемонам, ҳамонҷо бидроен, ҳама каса подписаться кунед. Иншоалло, дар канал корҳои хайра дар оҷа мекунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Худованд ёру мададгоротон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.